Салом тамошобинон, мо ба дарси ҳафтуми курси асосҳои забони барномасозии Java омадем. Мавзӯъ ҷараёнҳои байтӣ ва рамзӣ, қабул ва интиқол, сериализатсия. Сарҳалҳои ин гуна мавзӯъ метавонад моро водор кунад ки мавзӯъ мураккаб хоҳад буд, шояд ҳамин тавр бошад, вале мавзӯъ ҷолиб хоҳад буд. мо механизмҳои қабул ва интиқоли маълумотро дар барномаҳо бо забони Java дида мебароем. аксари барномаҳо маълумотро ба ҷаҳони беруна қабул ва интиқол мекунанд, масалан ба барномаи дигар ё равзанаи интерактивӣ ба корбари он барнома. тавре ки шумо тахмин кардаед, маълумот тавассути ҷараёнҳои қабул карда мешавад ва бо тавассути ҷараёнҳои интиқол карда мешавад. китобхонаи ҷараёнҳои қабул ва интиқол дар бастаҳои Java.io ва Java.neo ҷойгир аст. агар маълумот дар байтҳо қабул ва интиқол дода шавад, он гоҳ ҷараёнҳоро ҷараёнҳои байтӣ меноманд, ва агар рамзҳо, пас ҷараёнҳои рамзӣ. дар иерархияи ҷараёнҳои байтӣ класҳои абстрактии input stream ва output stream сарварӣ мекунанд. бисёр класҳо аз онҳо меросӣ мегиранд. вобаста ба вазифа, ин ё он татбиқ интихоб карда мешавад. ҳангоми кор бо ҷараёнҳо ҳолатҳои истисноӣ ба миён меоянд ки таҳиякунандаро вазифадор мекунад ки истисноҳоро пешбинӣ ва коркард кунанд. иерархияи ҷараёнҳои рамзиро класҳои абстрактии reader ва writer сарварӣ мекунанд. ҳангоми интиқоли маълумоти матнӣ, истифода бурдани ҷараёнҳои рамзӣ афзалтар аст. ба шарофати интерфейси AutoClosable аз ҳафтуми версияи Java бастани ҷараёнҳо пас аз иҷрои вазифа ҳатмӣ нест. мо на як маротиба дар дарсҳои амалӣ дидаем ки барои интиқоли маълумот ба консол усули println хусусияти статикии out класси System истифода мешавад. хусусияти статикии System.out ҷараёни стандартии интиқол аст. илова ба он, инчунин хусусиятҳои статикӣ мавҷуданд. System.in ҷараёни стандартии қабул ва System.err ҷараёни стандартии хатогиҳо. табдил додани объектҳо ба ҷараёнҳои байтӣ сериализатсия номида мешавад ва табдили баръакс аз ҷараёнҳои байтӣ ба объектҳо десериализатсия номида мешавад. барои он ки объект сериализатсия шавад, класси он бояд интерфейси Serializableро амалӣ кунад. ин слайд раванди сериализатсия ва десериализатсияро нишон медиҳад. қисми назариявӣ анҷом ёфт, биёед ба қисми амалӣ мегузарем. мо дар бастаи lessaft ҳастем. усули мейни класси console bytestream main ду мисоли истифодаи ҷараёнҳои байтиро пешкаш мекунад. дар мисоли якум, объекти класси data input stream тавассути интиқоли ҷараёни стандартии қабул System.in ба созандаи класси data input stream сохта шудааст. дар блоки try, матн, рақами бутуни int ва рақами қасри float аз консол хонда мешаванд, тавре ки шумо қайд кардед. барои хондан аз консол усули readline класси data input stream истифода мешавад. барои баровардани арзишҳои қабул шуда ба консол, ҷараёни стандартии интиқол System.out истифода мешавад. барои намоиш додани хатогиҳо, ҷараёни стандартии хатогиҳо System.err истифода мешавад. дар мисоли дуюм, объекти класси scanner ба таври якхела сохта шудааст. ҷараёни стандартии қабул System.in ба созандаи он дода мешавад. инчунин матн, рақамҳои бутун ва қасрӣ аз консол хонда мешаванд ва онҳо пас дар консол намоиш дода мешаванд. биёед барномаро иҷро кунем то натиҷаро бубинем. дар усули мейни класси console symbol stream main вазифаи якхела иҷро карда мешавад. намудҳои гуногуни маълумотро аз консол хонда ба консол баровардан. дар ин ҳолат ҷараёни рамзӣ барои хондани маълумот истифода мешавад. объекти класси buffered reader сохта мешавад ва сипас усули readline он барои хондани маълумот аз консол даъват карда мешавад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаи шабеҳро бубинем.
дар папкаи resources файл бо баъзи мундариҷаи матн ва бо номи input text мавҷуд аст. усули мейни класси файл input_stream main мисоли хондан аз файл бо истифода аз ҷараёни байтӣ ва баровардани он ба консол пешкаш мекунад. барои ноил шудан ба ин вазифа объектҳои классҳои файл ва файл input_stream сохта мешаванд. агар файл мавҷуд набошад маълумот ба консол бароварда мешавад ки дар он файл мавҷуд нест. дар блоки try усули read класси файл input_stream дар даври while миқдори муайяни байтҳоро аз файли муайяншуда мехонад ва онро ба объекти класси string builder интиқол медиҳад. пас аз хондани файл маълумоти ҷамъшуда дар объекти string builder ба консол бароварда мешавад бо истифода ҷараёни стандартии интиқол. ба блоки finally диққат диҳед ки дар он файл input_stream баста мешавад. аз Java 7 имкон ҳаст ки ҷараёнҳоро ба таври худкор пӯшида шавад. барои ин мисоли 2 мисоли якхелаи хондани файлро бо истифода аз блоки try with resources пешкаш мекунад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро бубинем. усули мейни класси файл read main намунаи якхелаи хондан аз файл ва баровардан ба консол бо истифода аз ҷараёни рамзии қабул иҷро мекунад. барои ин объекти класси файл read бо истифода аз созанда сохта мешавад ки ба он роҳ ба файл интиқол дода мешавад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаи шабеҳро бубинем. лутфан қайд кунед ки кадом файлҳо дар папкаи resources мавҷуданд. усули мейни класси файл output_stream main мисолҳои навиштани матнро ба файл пешниҳод мекунад. объектҳои классҳои файл ва файл output_stream сохта шудаанд. усули write класси файл output_stream барои навиштани матни ин ҷумла барои санҷиш 1 ба файл даъват карда мешавад. агар файл мавҷуд набошад он эҷод карда мешавад. ба блоки finally диққат диҳед ки дар он файл output_stream баста мешавад. мисоли дуюм як мисоли якхеларо бо истифода аз блоки try with resources нишон медиҳад. пас аз иҷро кардани барнома дар папкаи resources ду файл бо номҳои output text 1 ва output text 2 бо мундариҷаи муайяншуда сохта мешаванд. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро тафтиш кунем. усули мейни класси файл write main мисоли якхелаи навиштани маълумотро ба файл бо истифода аз ҷараёни рамзӣ пешкаш мекунад. пас аз иҷро кардани барнома дар папкаи resources файл бо номи output text 3 бо мундариҷаи муайяншуда сохта мешавад. барномаро иҷро мекунем ва боварӣ ҳосил мекунем. классҳои sum_class, serialization main ва dесериализation main дар зербастаи serialization бастаи less7 эълон шудаанд. тавре ки мо аз қисми назариявӣ дар хотир дорем, сериализатсия раванди табдил додани объекти класс ба ҷараёни байт мебошад ва десериализатсия раванди баръакси сериализатсия аст. барои он ки класс сериализатсия шавад бояд шарти муҳими сериализатсия риоя карда шавад, яъне интерфейси Serializable бояд амалӣ карда шавад. класс sum_class интерфейси Serializable-ро амалӣ мекунад. дар усули мейни класси serialization main мо объекти класси sum_class-ро бо арзишҳои хоси муайян эҷод мекунем. рақами бутуни 2024, матни апрел, рақами қасри 2804. минбаъд объекти мо ба ҷараёни байт табдил дода мешавад ва дар файли матнӣ бо номи serialize дар папкаи resources сабт карда мешавад. барои иҷрои сериализатсия ва ба таври худкор бастани ҷараёнҳо объектҳои классҳои файл output_stream ва object output_stream дар блоки try with resources сохта мешаванд. сипас усули write object класси object output_stream даъват карда мешавад. барномаро оғоз мекунем. биёед боварӣ ҳосил кунем ки объекти класси sum_class ба ҷараёни байт табдил дода шуда дар файли матнӣ бо номи serialize дар папкаи resources захира шудааст.
усули мейни класси deserialization main мисоли табдил додани ҷараёни байтро ба объекти класси sum class медиҳад. Барои десериализатсия объектҳои классҳои file input stream ва object input stream сохта мешаванд. лутфан таваҷҷӯҳ намоед ки роҳи таҳқиқи файли serialized ба созандаи класси file input stream интиқол дода мешавад ки дар он мо объекти сериализатсияшуда класси sum class дорем. усули read object класси object input stream даъват карда мешавад, сипас объекти sum class тавассути ҷараёни стандартии интиқол ба консол чоп карда мешавад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро тафтиш кунем. тавре ки шумо мебинед, объект маҳз арзишҳои хосиятҳои худро дорад. рақами бутуни 2024, матни апрел, рақами қасрии 2804.